Салом, духтарако, сазед назен саломатиё хубай марҳамат, боз ҳам аксия, боз ҳам распродажа. Либосакҳои фасони кӯдакона ҳам духтарона ҳастаи, ҳам писарона. Медонед то подросткови размерора дорена. Аксия рафтестаи нархҳои беҳтарин качи пешниҳод кардагиянд. Ҳатман то охири наворро тамошо кунед. Боварӣ дорам ки маҳқултон мешава. Иёра бинед чӣ хел новинкаҳои фасон омадай. Бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, 9 дарвоза тамошо бино. Панҷум қатор сеюм мудам мешана. Панҷум қатор сеюм мудам мешаванд. Хулоса биёен ба осонӣ пайдошон мекунен. То охири наворро тамошо кунен. Озима ҷудогуна навор гирифта ҳамаша нархҳош кати шумода якта ба якта мефаҳмонам. Духтарако ира бинен двойкои фасон аксия шудагай. Турецки оригиналан ина шортикошон кати ҳамино 120-130 сомон кам набуд. Ҳозир бошад 70 сомон шудагай. Шортикошам як бор нишон тиҳен. 70 сомон марама духтарако размеро ҳамаш ҳастай. Метавонен омада барои фарзандотон харидорӣ кунен. Дар ин нуқтаи савдо аксия буд. Ман навор гирифта будам. Бисёри муштариҳо розӣ буданд барое ки беҳад борошона арзон кардагиянд. Ина марҳамат хоҳиш карда будем ки боз навор гирем. Ина боз ҳам аксияи навбатӣ. Кадомеша ки мегирен ҳамагӣ 70 сомон. Нигоҳ кунен иҷода дигари сумкаҳош ҳам ҳастай. Ина меё ҳамаш 70 сомони двойкаҳои турки оригиналан. Ини қисмам дидена ҳамаш 70 сомаяй. Бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, 9 дарвоза мешава. Панҷум қатор сеюм мудамай. Марҳамат биёен аз наздик бубинен. Омада наметонен. Ман рақамашона мемонам дар рӯи экран. Нависен доставкатон мекунанд. Леки барости духтарако ина 150 сома 130 сомона двойка 70 сомон шудагай. Беҳад хушрӯй размерош ҳаст. Тамошо бинони азиз нигоҳ кунен 200 сомона анами хел тройка анайно. Тройкачо аксия афтидаган турецки оригинал. Нигоҳ кунен чӣ хел хушрӯчаян. Патяшка дора диден 200 сомон кам набуд. Аксия рафтеста 120 сомон. Марамад успет кунен бовар кунен дар ин нарх ягон чи намеёбен. Ира бинен чӣ хел фасонакай ва ира бинен размерош бо подростковияй диден 120 сомонай ҳамаги духтарако успет кунен тамом нашава. Бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, 9 дарвоза даян. Ина биёен ва ина мучам бинен чӣ хел хушрӯчай 120 сомон. 9 дарвоза панҷум қатор сеюм одаман. Ба осонӣ пайдошон мекунен. Ино бисёрам хеле боракҳои хушрӯ бисёр доранд духтарона писарона. Ҳозир ҳамаша аксия кардагиянд. Бо нархҳои дастрас метавонед харидорӣ кунед. Инам дошама иёшам духтаро диден чӣ хел тройкачаи фасонай. Иношам ҳамин нарх шид. То размери подростковира ҳастай тамошо бино. Агар наворда хушрӯ надида бошед марамад рақамошон аст дар рӯи экран нависен расмоша мепартоянд интихоб кунен доставкатон мекунанд. ё ки ҳатман биёен нигоҳ куненда бисёри борошона распродажа кардагиянд. Ҳамаш бо борои туркию гуанҷои ҳамаш сифатҳои беҳтарин. Бовар мекунед анам хедвойкаи фасони хушрӯра 70 сомон кардагиянд. ҳам қафасончаяй бори туркияй. Ина марамат касседа дар корай. Борои ино ҳам гуанҷо ҳам туркия беҳтарин сифат дора. Нархку нархҳои шок. Мана двойкачара диден чӣ хел хушрӯ 70 сомон. Ман рақамашонам мемонам дар рӯи экран. Доставка дар кор бошад нависен. Иҷода двойка, футболка ҳамаи чӣ доранд ҳамаш арзон шудагай. Бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, 9 дарвоза, мана панҷум қатор сеюм одам мешава. Духтаронашам аст, писаронашам аст. Аксияи грандиозни кати метонен омада харидорӣ кунен. Ана духтарако боз ҳам аксия нигоҳ кунен. Теннискои фасони туркӣ, футболкои гуанҷо кадомеша мегирен нархҳо 50 сомон шудагай. Аксияи беҳтарин. Шушта мепӯшонанд кӯдакда ҳичи намешава. Размеро то подростковира ҳаст. Ира биден охир чӣ хел футболкаҳои хушрӯ доранд. 50 сомони духтаро сифатҳои беҳтарин дора. Бо биёен аз наздик як борак хитон бинен. Омада наметонен. Ина рақамош дар рӯи экран ҳастай нависен доставкатон мекунанд. Бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, 9 дарвоза, панҷум қатор сеюм одам мешава. Ина беҳтарин футболкаҳои фасон, теннискои хушрӯра арзон кардагиянд. 50 сомон ҳамагӣ. Ина тамошо бино тамоми намуди шортик, брижа, бирмуда чизе ки дар корайтона марҳамат дар ҳамин нуқтаи савдо биёен аксия эълон кардагиянд. Нархошон медонен аз 40 сомон сар мешава то 70 сомона. 70 сомоно инами турецки оригинали ҷинсакан. Марамад ина духтарако биёен аз наздик бинен қабрижошон фасонакай. То размерои подростковира қариб размер доранд. Марҳамат иша фасон ам 40 сомаш кадомай.
40 сомон ва иёра бинен мана марҳамат 40 сомон кадомиш дар кораи тамошобино ҳатман омада аз наздик бинен омада наметонен нависен доставкатон кунанд бозори корвон анаи ҷинсҳои оригинали туркӣ 70 сомон бозори корвон тарафи ям хушрӯа тарафи тиллобозор духтарако 9-12 мешава 5 қатор 3 модам мана беҳтарин моделако турецкина оригинало бо нархи дастрас баъд медонед дар ин нуқтаи савдо наи футболкора 35 сомон кадагиан ҳамқа хушрӯаи качестваш бовар мекунед инаи глошам аминахая ҳамаи ҳамино 35 сомонияи духтаро размеро ҳамаш ҳаст успед кунен тамом нашава дар ҳақиқат ҳам материал да гап нест ина бо биёен аз наздик хитон биненда шута мепӯшонен кӯдакда хулоса беҳтарин вариантҳо бо нархи дастраси дастрас ҷа духтарако чизе ки дидестен ку двойкои фасони хушрӯви аҷоибот новинка иҷада турецкишам астай гуанҷоам астай 100 сомониш дагай ира бинен то подросткови размеро ҳастай то охира тамошо кунен набора мефаҳмен мана марҳамат ва яка бинен чиқа хушрӯа юбка чашкати 100 сомон аксияи беҳтарин ҳамаи ҳамин двойко дидестен ку духтаро 200 сом 180 сом кам набудан ҳозир бошад грандиозная аксия рафтестай 100 сомон мана и моделакора бинен ин двойкачора бинен и подростковия диден духтарако ҳам остин дарозаш ҳастай ҳам остин калташ ҳастай мана ва иёра бинен двойкачаян духтараком қаф сифаташ хушрӯай иша бинен ҳамаги 100 сомон ягон ҷода инои нарх нестанд турецки оригиналай духтарако успед кунен ина чанд вайш аста рисункоша биненда чанд ранг дора марамат касседа дар кораи 100 сомони анамихи двойкои фасон сифатҳои беҳтарин марамат метавонен дархост кунен дар равакак доставкатон мекунанд аҷоиб хушрӯма шахсан гирифтум нигоҳ кунен барои кӯдако барое ки сифаташ беҳтаринай баъд арзонай датшама гирифтагим бозори корвон тарафи тиллобозор 9-12 5 қатор ишам хушрӯ будаян светаш мана марамат расветкошам беҳтаринай хичонам аҷоибот сифаташ хушрӯай духтаро омада наметонед бинависен доставкатон мекунанд 5 қатор 9-12 тарафи тиллобозор 3 мода ана тамошобинони азиз нигоҳ кунен ҳамхе футболкои фасон шортикчои хушрӯ омадагай ҳозир ман нишонтон метиҳам аксияш дагая нархошон ина чанди каден 50 сомон ина 50 сомон марҳамат беҳад фасончаян 50 сомони чанд намуд доранд баъд инчунин анахи шортикчо омадагай ҷинсакан 70-80 сомони будан 50 сомон шудагай иёям марҳамат касседа дар кораи духтаро биёен бозори корвон тарафи тиллобозор 9-12 5 қатор 3 модам иҷада бо инихи бурукчоошонам ҳаста ира бинен охичқи хушрӯай бурукошон ҳар хелаи нархошон метавонед бо хичонда нависен маълумоти бештара аз хичон пайдо кунен анаи двойкачо чанд сумай 70 сомон двойкачора диден саб бука китобистона ана ин намуд ва ира бинен юбкачашкати чихи хушрӯ и чанд сом 70 сомон и шортик будай мана иҷада бо оно киртачооша бинен охбовар кунен кадом кания бурак нишонтен ҳамино мана ино 30 сомон мана марҳамат тамошобинони азиз рубашкачо 30 сомон а ичае иам 30 сомон қа хушрӯай борошон духтаро як бурак биёенда фиолет вирадиден чихи хушрӯай 30 сомон амаги марҳамат рақамошон ҳаст омада наметонен нависен дар равакак шумода доставка кунанд духтарако қисми дӯст дошта распродажа нигоҳ кунен ҳамаи ҳамино 50 сомони шудагай ҳамқа хушрӯакан ира бинен ози иҷада духтаришам аст нишонтон метиҳам мана 50 сомон кадомеша мегирен 50 сомон ҳамаш борои гуанҷӯи туркияй ҳамаш сифатҳои беҳтарин ҳамаги 50 сомон шид духтарако успед кунен барои фарзандотон омада харидорӣ кунен мана марҳамат бозори корвон тарафи тиллобозор 9-12 5 қатор ва и павукора бинен чихи хушрӯай 5 қатор 3 мода ма рақамошонам мемонам доставка низ доранд касоне ки омада наметонанд марҳамат нависен доставкатон мекунанд инами қисма дидестен инамиҷа кадомеша мегирен ҳамаги 50 сомонай инаи двойкаҳои духтаритон ая бурак нишонтен ира бинен ва ира бинен чихи хушрӯчай 50 сомон духтарако ва ина туничкаш ҳастай двойкаш ҳастай кати ласинаш хулас кадомеша ки мегирен ҳамаги 50 сомон шудагай дидена ласинош кати мана марҳамат сифатошон беҳтаринай бо метавонен омада аз наздик хитон як маротиба бинен баъд харидорӣ кунен
ира бинед вайёш монда майдош ёям 50 сомонӣ духтарако материалашда гап нест хушрӯи бадай марамат барои маълумоти бештар муроҷиат кунед рақамашон ҳаст дар рӯи экран баъд инчунин тамошобино нигоҳ кунед анаи фатачо инаи киртачои фасони хушрӯ медонед 120 сомон шид 250-300 сомонҳо ҳамаш 120 сомонӣ шидагай мана касседа дар кора инамихи киртои фасон ҳатман анами нуқтаи савдо биёен ягон ҷодаи хеле нарх нест бовар кунед духтаро мана нархҳои беҳтарин ҳамагӣ ина диде на тройка чачхи хушрӯай 120 сомон мана шок биёен бо аз наздик тамошо кунед инаи моделҳоро бинед нохочхи хушрӯ 120 сомон платьё духтаро ҳамаш турецки ҳамаш беҳад платьёи хушрӯанд акция рафтестай медонед чанд сум 150 сомон то охири навора тамошо кунед иҷо интихоб бисёре ҳамаш 150 сомон штагай ид наздикай тамошобино ина марамат барои фарзандотон метавонед омада бо нархи беҳтарин харидорӣ кунед анами падрастковиё бовар кунед 300-250 ягон ҷода кам нест иам 150 сомон шудагай грандиозне акция рафтестай тамошобино успед кунед ки тамом нашава киртачои фасон бисёре доранд ки марамат 150 сомон инаи ҷинсакша бинед нохибочхи хушрӯчай 150 сомон бозори корвон тарафи тиллобозор 9 дарвоза 5 қатор 3 модаман ина нигоҳ кунед ҳаминҷа чизе ки дидестен ко арзон шудагай баъд ҳозимаш мода анаи киртошона нишони тиём ина меоям 120 сомонӣ шудаган ва ё 150 сомон моделяко боша ира бинед шляпашка чӣ хушрӯай ва ира бинед духтарако 120 сомон успед кунед тамом нашава беҳтарин нарх кати пешниҳод кардаган мана марҳамат хоҳен доставкатон мекунанд хоҳен биёен хутон пӯшонен кӯдака бинен аз наздик баъд харидорӣ кунед леки бурд мекунед духтарако мана киртои беҳтарин бо нархҳои дастрас пешниҳод шудагиай